Салом алейкум дӯстони азиз. Бисёриҳо мегӯянд ки мо дар результати кор нишонтаи результат. Яъне менабинед ма сурат на ягончине, яъне ми прямои видеои мисоли дастои ма. Яъне прямои видеовай мекунам, яъне намебарам, монтаж намекунам. Магазинҳое ки чӣ хел фурӯш доранд, ҳамаро нишон медиҳам ба таври онлайн. Мисол бигем видео. Ман метавонистам ки интернет результатои любое касратое ки бешни гирифтагиам, масалан ҳамаро метавонам монам барои результат. Ба ҳамин хотир ман онлайн нишон медиҳам. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Хоб як магазине ҳаст ки яъне савдо мекунад 29 дона, яъне ки имрӯз 13000 рубл заказ шидагиай мегиранд давоми 4 ҳафтара, яъне бинед за 4 неделя нишон метад. Дидед, яъне онҷода бинед 4 неделя нишон метад. Хоб дӯстони азиз, нигоҳ кунед, харид бошад агар дар 4 ҳафта 858000 да уже харид шидагиай ин бор. Яъне хариде ки ин пула мақсад период кардагӣ додагӣ ҳастанд. Мегзарем ипеи дигари, яъне ки як ипеи дига аст. Масалан уша нишон метавам. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Яъне як рӯза заказ 214 дона товар, 116000 да харид бошад 264 дона 140000 да. Яъне заказ вақте мешавад, яъне заказ шидагӣ оли суми логистика шояд ҳамин чора чотура нагирифтагӣ нест. Уже викупда уже суми ҳама чора гирифтагӣ дар инҷа баъзе таври возврат мешавад, расход мешавад, яъне орам ҳисоб мекунад. Ба ҳамин хотир яъне хоҳед сум дига хел мешавад. Хоб инҷам отчёти 4 ҳафтаинаро мебинем ки чанд сум мегзарад. Яъне дар як ҳафта, дар 4 неделя, дар 4 ҳафта 3 миллион 816 ҳазор, яъне чи викуп шидагӣ, харид шидагӣ заказ бошад. Яъне 4 миллион 85 ҳазор да харид 3 миллион 816 ҳазор дар 4 ҳафта. Хоб мерем дальше. Боз дига магазин нишон метавам. Хоб магазини дигар, инаш магазини дигаре ки дар мисол мо доступ дорем, дар дасти мо аст, яъне мо ягон чи аз бегонаҳо нишон, ҳар он чи ки дар дасти худмон аст, яъне дар баланс уже 520 ҳазор ҷамъ шидагӣ, як рӯза савдо ман набинед сегодня. Хоб 189 товар ман ҳамин қадар сумда харид бошад имрӯз шидагӣ аст 115 дона ман ҳамин қадар. Хоб абнаид мекунем 115 дона, яъне 81000 да имрӯз харид шидагӣ аст. Мебинем отчёти як ҳафтаина. Дар як ҳафта ҳафтаина нишон метавад, яъне хариданд 589 ҳазор да заказ шидагӣ уже аллакай 1 миллион 37484 рубл да. Яъне ин маъноро дорад ки уже заказ бисёр сезони товар рафтеста, аллакай заказ бисёре чи мехарид. Иншалло ки бо дафъои дига агар шавад нишон метавам. Хоб ин магазине ки нав кор мекунам. Як моҳ ду моҳ шидагӣ, яъне кор мекунам, савдошо мана 31 дона товар савдо кардагиам дар сумаи 9000 да як рӯза савдош. Харидш бошад тоже 9000 да. Яъне за неделяро мегирем, як ҳафтада 212 дона фурӯхтагиам, як внешни повербанк мефурӯшад, тамом як товар мефурӯшад, ман ҳамин қадар сум дар як ҳафта бинед за неделю ман ҳамин қадар сумда савдо кардам 68 ҳазор. Хоб яъне мегзарем дигараш. Ман инашам инам бозори садовод барин, яъне ҳамаи чиза дар инҷа пемон мефурӯшад, ҳамаи чи аз дар дуруни, яъне мебинем отчёт ҳафтаина 143 ҳазор заказ шидагӣ, харид 170 ҳазор да шидагӣ, нисбати ҳафтаи гузашта камтар аст. Хоб не магазинҳои наве ки нав ҳастанд, хоб нигоҳ кунед, нав кор мекунанд. Мисол аз рӯи ҳисобот, яъне имрӯз 3 дона савдо кардагиам, дар ҳафташ бошад масалан 53 дона, яъне 34 ҳазор да. Ин як майка, инам хеле майка савдо мекунам. Яъне ино ҳам хел савдо доранд. Як ҳафтаина отчёташ 18 ҳазор. Ин магазини нав аст, нав кор мекунанд. Барои ҳамин яъне магазинои нав то 3 моҳро камтарак вай доранд, танқисӣ доранд. Хоб ман инаша магазини нав тақрибан 3 моҳ шидагӣ кор мекунем магазини мо. Яъне бинед дар инҷа нишон метавам аз магазини мо 3 моҳ шидагӣ, яъне имрӯзина заказ 41 дона аст, хоб 25 ҳазор да харидш бошад 6 ҳазор да. Яъне таварои сезони дорад ки дар тобистон камтар авҷ мегирад. Хоб яъне бинед дар як ҳафта 56 ҳазор да савдо мекунанд, заказаш уже аллакай 120 ҳазор да хист. Яъне динамикаи фурӯшаш бола рафта истааст. Хоб ин якум воён буд. Ана инаш уже аллакай корхонаи дигаремон ки мисол қафотар кунем, яъне корхонаи дигаремон ки яъне кор мекунем, иноро масалан аяла нишон метавам. Яъне инашам як ипеи наве ки кор мекунам. Бинед бародаро
имрӯзадан 35 дона суммаи 22000 заказ шидаги, харидш боша 13000 даштаги дар як рӯз. Я ҳафтаи начота мегирем за неделю, яъне ки 98 дона фурӯхтааст, 65000 харид шидаги. Заказш боша уже 111000 хестаги машалло. Яъне боне қадар сумми дига ҷамъ шидаги, яъне ҳафтаи начот мегзара, буд мешавад рӯзи душанбе суммаша мегзаронем. Хоб мегзарем ипи дигаре ки яъне бародари мо аст, ин хеле савдо мекунад. И тоқа курткаи зимистона мефурӯша, яъне либосаи зимистона мефурӯша, либоси зимистона ҳозирам нигоҳ кунед савдо дора. Масалан балансш 17000 минусай, ягон штраф кадаги, ягон чӣ кадаги, ин даромада дидан дар корай. Яъне бинед дар як рӯз, яъне курткаи зимистонаам дар як рӯз 7 дона 12000 заказ шидаги, аксия мекунӣ, скидка мекунӣ, ҳамақа заказ мешавад. Харид боша 9000 дашт, яъне 3 дона. За неделю бошад заказш 314000, харидш 138000, 35 дона куртка 138000 шидаги. Ман айнашам мисол косметика мефурӯшам, яъне ки як рӯза заказ ман ин қадар сумда, харид боша ман ин қадар сумда, за неделю масалан ин қадар заказ мешавад, харид ин қадар мешавад 294000. хуб ман айниш бошад агар сумка, яъне сумкаҳои занона мефурӯшам, яъне заказ дар як рӯз мана ин қадар аст, дар як харид боша мана ин қадар сумма дааст. Отчёти ҳафтаинаро мебинем, дар як ҳафта заказ 1 413000 заказ мешавад. Вику бошад, яъне 682108 рубл дад. Дидед? Яъне хеле сум ҷамъ мешавад. Ҳар ҳафта, ҳар рӯзи душанбе пула мегзаронад. Боз дар соҳаи чӣ нишон дидем? Хоб, обув. Яъне обув. Мана ин як бародари мо аст ки тақрибан 2.5 моҳ хондаги, барое ки компютер намедонист, на компютер мефаҳмид, на забонро мефаҳмид, ҳамин бародар оварданаш ай Тоҷикистон ҳаминҷа, яъне омӯзондем. Яъне бинед айни ҳол чӣ қадр савдо мекунад. Ин обув мефурӯшад, яъне як рӯзда 85 дона 149000 да, хоб. Харидш 185000, 132 дона таврш харид шидаги аст. Ин аз моҳи ноябр сар кардаги аст. Моҳи ноябри соли 2023. Яъне бинед чанд қадр фурӯш мекунад. За неделю бошад, заказ за неделю масалан мана ин қадар аст, 1 миллион аст, харидш боша 820000 аст. Мегзарем қисми мана ин либоси занона аст, яъне либоси занона ки фурӯшаш бениҳоят қин аст, ҳеҷ қадар тавсия наметавонам. Яъне бинед мана ин қадар дона фурӯхтаги аст, 18000 да, харидш 12000 да, дар як ҳафта яъне 92000 да харид шидаги аст, заказ шидаги аст 172000 да. хуб боз мегӯям ки ин либоси занона аст. Масалан дар либоси занона вай накунед. Мана ин аст як магазини, як апае ки айни ҳол худаш дар Тоҷикистон қарор дорад, корша бародаро бурда истодаанд. Мисол як рӯза заказаш 20 дона аст, 6000 да, яъне носки мефурӯшад ин кас. За неделю яъне 95000 да, дар як ҳафта 95000 да. Дидед, яъне иҷа сирхай нисбати ҳафтаи гузашта хеле кам фурӯхтаги аст. яъне ки ҳам боруш уже шояд кӯна шидаги ҳастанд ё чӣ шидаги ҳастанд, инро менеҷерро мисолан бародаро менеҷерӣ мекунанд, оя медонанд, яъне аҷоя кор мекунанд қатиш. хоб яъне харидш боша 109000 даштаги аст дар давоми як ҳафта. хоб боз ипҳои дигар ҳастанд. Мана ин бародари мо, хуб яъне ин кас як товар мефурӯшанд, як товар, як вай таҳпӯшҳои занона мефурӯшанд. бинед ба ҳами як таҳпӯш мана ҳамин қадар савдо дорад. хоб дар як рӯз 75000 да як рӯза заказ шай, як рӯза тасаввур кунед 75000 да заказ шай. За неделю яъне ҳафтаина заказаш 828000 да. Харидш бошад, харидш яъне за неделю 656000, яъне товар вазорат надора, савдошам хуб аст агар кор кунӣ, нишата интихоб кунӣ. хоб инашам бениҳоят ниша хуб аст, яъне бинед уже имрӯз рӯзи ҷумъа аст, дар балансаш 639000 уже ҷамъ шидагиай. то рӯзи душанберо чанд то рӯзи якшанберо чанд қадр савдо кунад, рӯзи душанбе пулша гузаронда метавонад. хоб яъне мегирем қисми дигарш. мана ин апаймо як рус духтар аста, яъне рус аст, дарс додагим айни ҳол савдо дорад. масалан ҳамин имрӯз яъне ҳамин соат дози чанд аст, соат 7 бегони аст, яъне 43 дона товар 30000 да фурӯш кардаги аст. Я ҳафтаи начода 268000 да заказ шидаги. хариди товар бошад
332 دانه товар фурӯхтагӣ аст 217,000 да. Яъне ин як собуне мефурӯшад ки рура мешакам масалан пенка меган для лица аноҳои чизо мефурӯшад. Худоро шукр яъне ки савдош соз аст, корош соз аст. Яъне мо қариб ки ҳама шогирдомон намедонем ки чӣ кор мекунанд, чӣ мефурӯшад, ки чӣ савдо мекунад. خب من این آخران مگزینه که سعودو دارد کم بیش یعنی پاتوکی که پیش یعنی مثال ایدارس یعنی پاتوکی 2 هفته 3 هفته پیش بود کداگی هستن البته سعودوشون من ببینید در یک روز همین روزی نه این سیودня همین روز من قدر суммада 20000 савдо карда 37 дона товар инам либоси таппуши занона мепӯшанд топикое ки занона мепӯшанд тари дар як ҳафта 112000 заказ дорад викупуш ки бошад 66000 да яъне иҷоз обновлени 2 соат пас мешавад яъне балансаш пуршидан мегирам хел агар ягон штраф ягон хатогиё накунам хел хоб дӯстони азиз ҳамин чотора шумо талаб кардед ки отчёт бинем яъне результатҳои дигарро бинем ман масалан результатҳои магазини шогирдои худман нишон додам ягон ҷо дур рафтагӣ нест мина бо мегӯм ки монтаж нест ман дарам иҷа мисол иҷа компютери ман аст иҷа худам масалан видеоро да тақсим кардам мондагим дар ҳамин телефон шитоби шумо бинед дӯстони азиз яъне касоне ки бовар мекунанд бовар кунанд ман барои доверия ба даст овардани ки ягон корои дигар кардан намехоҳам ки а интернет суратҳои результатҳои ягон каса бигирам ки ягон отчётҳои ягон каса гирам монум ки шуморо дилтона ҷалб кунам ҳар он чизе ҳаст ки ҳар майчизе ки мебинед ҳамаи чи факта дале касе ки розӣ аст касе ки имконият дорад марҳамат беен офиси мо ҳамаи результатҳоро аз пеш бо нишонтон метавонем мо намегирезем ягон ҷо вай надорем аллоҳ нигаҳбони ҳаматон дар паноҳи худо бошед ва ҳамаатон муваффақият таманно дорам бародарони азиз яъне мақсади ман ҳамин аст ки тоҷикон касоне ки мехоҳанд зиндагишонро иқаракам тағйир битен як қадам пеш бираванд мо аз рӯи имконият дар бари шумо ҳастем яъне кӯшиш мекунем ёрдам медиҳем аз дастамон чизе бия хоб ман иқа вақте ки мисол дар иҷа сарф мекунам мисол шуморо мисол мехоҳам бо амазон ё ки ягон кор кунам агар ман дар магазини худам сарф кунам кори худам пеш барам барои ман он афзалтар аст бисёртар фоида меорад ба ҳамин хотир ҳамаи чи ба хотири бародарои тоҷик аст дӯстони азиз ман ҳамин видеоро бинед хулоса бароред аз пай кор шед ба ҳамаатон боз ҳам мегӯм муваффақият аллоҳ нигаҳбонатон